гаравгонгирӣ яке аз шаклҳои терроризм буда, ҳамчун падидаи даҳшатафканӣ, вохимапароканӣ ва инсонҳаросӣ маҳз бо разолати ташкилоти террористӣ экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ дар ҷомеаи босаботи пасошӯравии Тоҷикистон барномарезӣ, созмондиҳӣ ва амалӣ шуд. ин абзори ҷангиро барои тарсу ваҳшат, одамрабоӣ, зулмпарварӣ, ҷой кардани таҳлуқа дар вуҷуди мардуми сулҳандеши тоҷик истифодаи васеъ ва густурда менамуд. ин навъи ҷиноят феномени ҷадид, хатарзо ва одамкуш буд, ки бунёди ҷомеаро ба ларза оварда, бародарро ба бародар, падарро бо писар ва ҳамсояро аз ҳамсоя машкук ва шубҳанок мекард. тоҷике ки то соли 1990 асри гузашта гунҷишкиро намеозурд, теғ ба даст гирифту ба сарбуриву бинибурӣ даст зад. гаравгонгирӣ ба таҷрибаи рӯзмарра, хушоянд ва як омили оддии ҳаёти террористони ҳизбпарвар табдил ёфт. аввал вакилу раис, милисаву прокурор, муалlimу духтурро гаравгон мегирифтанд. дар навбати дуюм ба ҳарими шахсии хонаводаҳо юриш бурда, духтарҳои ноболиғ, мӯйсафедони заиф ва ҳатто маъюбони ноқисулақлро ба гарав мегирифтанду аз дами теғу шамшер мегузаронданд.